Салом гӯям ба парвона, ба шеъри поки фарзона. Салом гӯяд ба шавқу меҳр, саломгӯянда Рухшона. Салому дуруди бепоён ва саршор аз меҳру муҳаббат ва самимияти беандоза нисори якояки шумо буд, азизони дилу дида, ҳозирини азизу арҷманд ва ҳаводорони барномаи Меҳрнома. Чун ҳар вақта пешниҳоди шумо мегардад сабти навбатии барномаи дӯстдоштаи хурдтаракон, барномаи Меҳрнома. Ва бояд қайд намоем, ки имрӯз мо қарор дорем дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри Панҷакент. Ва биёед, якҷоя аз дониш, маҳорат ва малакаи хонандагони ин муассиса низ огаҳӣ меёбем. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ, бас аст. Бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Ҳар куҷое санг дидам бар сараш, чун бар сари фарзанди хеш, бо навозиш гуфтам: ӯро аз Бадахшон кандаанд, тифли ширхори маро аз банди пистон кандаанд. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ, бас аст. Бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Модарам мегуфт доим: вақти хоб хоб кун, албатта, бо паҳлӯи рост. Он ҳамаи коре ки ният мекунӣ, сар бикун бо қувваи бозуи рост. Нонро доим ба дасти рост гир, пӯш аввал остини ростро. Гар бубанди аҳд, дасти рост де, дасти чап не хайр дорад, не бахо. Хурд будам, бехабар будам ҳанӯз, фарқ байни дасти чап ё рост нест. Баъд фаҳмидам, муроди модарам зи ин насиҳатҳош дигар будааст. Бо чунин панду насиҳатҳо ба мо ростинро тарбия бинамудаанд. Дар миёни кӯҳсорон, бо навои обчорон, бо суруди боду борон ҷон ато кардӣ маро. Ҷон ато кардию худро костӣ рӯзу шабҳо бар сари гаҳвораи ман, модари ман, модари бечораи ман, модари ман, модари ғамхораи ман. Аз паи рӯзи давида хӯшаҳоро чида чида, талху шерҳо ташиданд, ранҷи дунёро кашида дил ато кардӣ маро. Дил ато кардию худро костӣ рӯзу шабҳо бар сари гаҳвораи ман, модари ман, модари бечораи ман, модари ман, модари ғамхораи ман. Ватан, то ман сазовори ту бошам, бароят то шавам арзанда фарзанд, равам бо роҳи мардони накӯят, бигирам аз хирадмандони ту панд. Ватан, то ки бимонад ҷовидона дар оғӯши ту ҳар як қаҳрамон аст, биомӯзам ҳамеша қаҳрамонӣ зи ҳар як қаҳрамони ҷовидонат. Мерасонӣ чун маро бар матлабам, дӯст медорам туро, эй мактабам. Ҳар саҳар вақте ки мехезам зи хоб, боз мегирам ба дасти худ китоб. Ҷанги шадид бархест, мардумонро карда он нест. Дар байни тиру туфанг онҳо ҷангиданд бо нанг. Аз мурдаи фарзандон ашкҳо чун ҷӯи равон. Оқибат ҷанг поён ёфт, дилҳои мо ором ёфт. Ватан шавад чароғон, Эмомалии Раҳмон, авлоди оли сомон, дар ақлу дар заковат рашки сарони ҷаҳон. Ватан ба ман модар аст, ба ҷонам баробар аст. Муқаддасоти ватан чу дил маро дар бар аст. Ватан, ватан, ватанҷон, барои ту ҷисму ҷон, чун падару чун модар. Маро гирифта дар бар, дар бару китоб дорад. Озодиям муборак, ободиям муборак. Модар сарвати ноёб, тор буди модарро аз меҳрубонӣ бофтанга. Ҳар лаҳза бо модар буданро ғанима бояд донист, вагарна дер хоҳад, пушаймонӣ дигар су нахоҳад дошт. Модар роҳнамову роҳкушои хонадон аст. Падар кист? Падар он шахсият аст, ки ҳангоми хурдсолиат ба ту ҳама корро кард. Рӯзҳо дар сармо буд, то ту осуда бошиву ба камол расӣ. Падар кӯҳ аст, модар қуллаи он аст. Ватан аз номи ту оғоз гирифта, ту танҳо Тоҷикистон офаридӣ. Ба дастони худову ҷонфидоят ту хати сарнавишташро кашидӣ. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мулки бо файзу пурэҳсон, водиҳои заррисорат, домани сабзи пурэҳсон, обу хокат давлати мо, сангу покат сарвати мо, субҳи истиқлоли кишвар, нури чашми миллати мо, чашмаҳои ҷони кишвар, шадда марҷони кишвар, меваҳои шаҳрезат зинда бар хони кишвар. Тоҷикистон, Тоҷикистон, манбаи шеъри фаровон, парчами фарҳанги сулҳат то абад бодо парафшон. Мактаби мо хони илм, мактаби мо ҷони илм, зи доничу маърифат моро диҳанд нони илм. Ин сари офтоб монанди ман хандон аст, кӯча пури мактабхон, иди хурду калон аст. Дастагул ба муаллим мебарем аз дилу ҷон, дар қатори дигарон ман ҳам шудам мактабхон. Модар гуфта шукрона, духтаракам калон шуд, барои бучини хона ба ман ёрӣ расон шуд. Хонаҳаро меравад, дебу тавақ мешавад, ба меҳмонҳо бо таъзим хушомад мегӯяд. Пойафзоли меҳмонро мегирад аз пеши дар, он гоҳ худаш мекунад тоза болотаи тар. Парчами нангу номи мо, пораи ҷисму ҷони мо, нуру зиёду чашму дил, парчами коваёни мо. Калити дил бувад забони модарӣ, навиди дил барад ба тарзи дигаре. Модари ман меҳрубон, модари ман ҷисму ҷон, ман ҳам кунам ба модар меҳрубонӣ ҳар замон. Гуласта тӯҳфа орам, ба дасти ӯ супорам, тоҷи сари ман модар, болу пари ман модар. Агар хоҳӣ ки бо фарҳанг бошӣ ва ё бо номусу бо нанг бошӣ, фузудан хоҳӣ гардониш дучандон, китоб хону, китоб хону, китоб хон. Пиру ҷавони дунё иди зафар муборак, поёни ҷанги гирмон аҳли башар муборак. Имрӯз рӯзи шодӣ, имрӯз ид бошад, 78 сол аст иди саид бошад. Он оташу аланга сад шукр гашта хомӯш, аммо намешавад ҳеҷ аз ёдҳо фаромӯш. Гум бо ҷангу даҳшат, хуш бод зиндагонӣ, поянда монад эй кош осудагӣ амонӣ. Дар лаби нонат ватан ман қуввате пайдо кунам, дар лаби хокат ватан хушсӯҳбате пайдо кунам. Роҳаке кафи маро то бар муроди дил расам, дар кафе хокат ватан ман хешро дунё кунам. Эй ватан гаҳвораи дерини аҷдодони ман, покии рӯҳ, покии ҷидон, покии виҷдони ман. Эй Тоҷикистон, зебо диёрам, ангар канорам, ман бахтиёрам, оғаши гарм аст, баҳрам бииш аст, бо меҳри пок аст, қалбам сӯзиш аст. Монандаи ту хуррам диёрам, Ҳаргиз набошад дар рӯи олам, шукри ту созам, эй модари ман, дӯстат бидорам, эй кишвари ман. Баҳор омад, садои булбул омад, насими фораму бӯи гул омад, либоси сабзро саҳро ба бар гахт, кулоҳи сабсафед оҳу ба бар гахт. Баҳор омад, чаман гулпӯш омад, дили мо бачагон дар ҷӯш омад. Хурсанду дилшод ҳастем, зиндаву озод ҳастем, ҳамеша обод ҳастем, ин файзи истиқлол аст. Ватани ман, ҷони ман, нури дучашмони ман, оғӯши дилрабоят, роҳати равони ман, обаки шӯхи ҷӯяд, қуввату даҳрмони ман, саҳрои дилкушояд, боғу гулистони ман. Ба ту кунам ифтихор, эй ватанам, ватанҷон, ба ту манам бахтиёр, эй ватанам, ватанҷон. Дӯсти азизи ман, китоб бо ӯ намоям сарҳисоб, сарчашмаи илм аз ту ном, ақлам физояд обтоб, хонам варо шому саҳар, гирам зи ӯ маънии зар. Илм медиҳад аз баҳру бар, ҳар ҳарфи вай дурур гӯҳар, ҷонам кунад аз ӯ ҳузур, чашми дилам бикушода нур, фикре диҳад бар ман ғурур, ҳам медиҳад ақлу шуур. Басо баланд аст парчами ватан, беҳад азиз аст ба мову ман, бошад намоён дар ҳама маҳфил, аз баландиаш мешукуфад дил. Ранги сурхи он ранги умед аст, ранги сафедаш роҳи сафед аст. Чизе набошад баландтар аз он, онро мебинад мардуми ҷаҳон. Мо тоҷикон як оламем, ҷамъу парешон бо ҳамем, дар ин замини файзбор аз файзи меҳраш хӯрамем. Мо бо рафоқат зиндаем, мо бо садоқат зиндаем, ишқи ватан дар синаҳо, мо бо муҳаббат зиндаем. Эй Тоҷикистон ҷони мо, эй марзи пурэҳсони мо, ту хонаи умеди дил, ҳам қиблаи имони мо. Мо бо рафоқат зиндаем, мо бо садоқат зиндаем, ишқи ватан дар синаҳо, мо бо муҳаббат зиндаем. Кишвари мо нозанин, сарҳади мо оҳанин, мардуми боори мо кошифи бахтофарин, кишвари мо кони ганҷ, дафтари мо кони панҷ, илму амал мекунад пешраву нуқтасанҷ. Матлаби мо илму фан, хондану доно шудан, мақсади мо дар ҳаёт хизмати модар ватан. Шояд шумо надонед чиҳо буду чиҳо шуд, 33 тифли нодон донои алифбо шуд. Эй модари ман, эй меҳрубонам, номи хуши ту вирди забонам, меҳри ту доим дар ҷисму ҷонам. Идат муборак, идат муборак, ман дар бари ту озода рустам, меҳри дили худ бар ту бубастам, фарзанди дилбанд баҳри ту ҳастам. Идат муборак, идат муборак. Чӣ маҳбуби, чӣ ҷонони падарҷон, гули ишқи дили ҷони падарҷон, ба чашмат ман зи ҳар чизе ки гӯянд, чӣ хуб аст ин беҳ аз они падарҷон. Мо зи мактаб олиму доно шавем, вориси Фирдавсиву Сино шавем, то зи мо миллат тавонотар шавад, Тоҷикистон боз зеботар шавад. Бо амри дил ба мактаб қадам зан, дониш талаб, ба ту муҳаббат орад, илмаш дареғ надорад. Меҳр афрӯзӣ бар китоб мекунӣ касб интихоб, меомӯзонад мактаб барояд илму адаб. Истиқлолу ҳам шодӣ, ваҳдату ҳам ободӣ, натиҷаи заҳмати пешвои худододӣ. Тоҷикро иқбол омад, накӯтарин фол омад, бо Эмомалӣ Раҳмон сулҳу ваҳдат омад. Мактаби мо байрақи ақлу хирад, чун нишони пешрафтем аз ватан. Бо самар аз меҳри устодон шавем, мо дарахтон дар бари боғу чаман. Вақте калон мешавам, ба аскарӣ меравам, мепӯшам бар сари худ ман кӯлоҳи хушнамо, маҳкам даст мебандам, ин хел мемонам қадам, яку ду се чор, аскари таппа тайёр. Кай ман калон мешавам, кай аскарӣ меравам. Шӯълаи хуршед бошад ин кавкаби умед бошад ин, нав ба нав сирри ҷаҳон омехта, баҳри мо чун ид бошад ин. Падар тоҷи сарам ҳастӣ, ягона гавҳарам ҳастӣ, дар ин дунё барои ман азизу роҳбарам ҳастӣ. Эй махзани меҳр, эй кони ҳикмат, ҳар рӯзи умрат дарси ҳақиқат. Муаллими мо, муаллими мо, роҳи ҳаётат ин роҳи некист, даргоҳи умрат даргоҳи некист. Муаллими мо, муаллими мо, моро чу нахле парвардаи ту, то файзи ҳосил овардаи ту. Муаллими мо, муаллими мо. Зебои зебо модарам, якто чу дунё модарам, бошӣ дар олам ҷовидон баҳри тамоми кӯдакон. Чашмаи шашшоҳ илм аз остони мактаб аст, мурғи масти орзу аз ошёни мактаб аст. Илму ирфон, дафтару меҳри китоб, баҳри мо хизматрасон аз ганҷгони мактаб аст. Тоҷикистони азизам, эй диёри тоҷдор, шукри эй дорам ки дорӣ сарварӣ бо нангу ор. Кард ҷонашро сипар то ҳифз созад хоки ту, зинда бодо Ибни Раҳмон, рор марди пухтакор. Баҳри хушбахтии миллат, баҳри бехам зистан, кард сулҳу амният бар Тоҷикистон пойдор. Вақте ки Тоҷикистон дар хоку хун ниҳон буд, фармоннавои мутлақ дорандаи камон буд. Пиру ҷавони кишвар равзон сибиму ҷон буд, сарсону хона вайрон аз дасти ҷоҳилон буд. Ту омадӣ ба майдон, эй пешвои миллат, гаштӣ ба рӯзи сахтӣ мушкилкушои миллат. Баҳор омад, баҳор омад, гули састан қатор омад, ва деҳқон вақти кор омад, баҳори лолазон омад. Ватан, ватан, ватанҷон, барои ман тану ҷон, чун падару чун модар маро гирифта дар бар. Озодият муборак, ободият муборак. Хонаи умеди дунё кишварам, кишвари паҳновару бахтоварам, зин саодат сарбаландун ҳоварам, ҳофизи озодию баҳру барам. Месароям сулҳро дар сози сулҳ, то шавад дунё пур аз овози сулҳ. Чист парчам ифтихори миллат аст, чист парчам иқтидори миллат аст. Ҷуз парчам нест андар ин ҷаҳон, чист парчам эътибори миллат аст. Эй пешвои миллат, эй раҳнамои миллат, осуда кишвари мо бо раҳнамои миллат. Шумо шахси оқилед, Шумо шахси одилед, дар ҳама душвориҳо шумо ҳалли мушкилед. Биёед, эй рафиқон, дарс хонем, ба бекорию нодонӣ намонем. Дар олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад.